Ассалому алайкум. Як минут вақт дорӣ акаҷон? гап за чия? Рости гап намедонам. Чӣ хеле бугумне ки ёрдами худат ганда дар кори акаҷон. Майли ава ча гап нест. Акаҷон амир адам мондагиам хай худат медонӣ ки вазъияти мусофир чӣ хеле. Рости гап акаҷон сум доштам дору хариданӣ бидам ки сама нигоҳ мекунам пулом қати телефонам нест. Болои ҳамаи бо ганда гаштаем. Я 3 сум медоштӣ медодӣ тарафи мора рафтесам акаҷон. ҳазор омад акаҷон. дору хариданӣ будам ки сама нигоҳ мекунам сумон қати телефонам нест. болои бо гаштаем акаҷон. Я 3 сум медоштӣ медодӣ тарафи ёгон рафтесам. Ҳей намонест як минут ман кака. Оли бе ишм тадакисат биза. Майра шинохтам. Ту бикшоли музиката. Яка кора накӯш. хай надидӣ акаҷон. болои бо гаштаем. Я 3 сум медоштӣ медодӣ тарафи рега рафтесам.